халатои турки оригиналаш омадай духтаро. Ира бинен иқа моделои фасон аҷоибот хушрувай 750 сомон бурукош катя. Я бор ба қад нишон те хоҳарҷон. Ина озир расветкоша нишон мете размерош катя. Ина арусако духтарако каседа дар кора инам хе халатои конкретни фасони турецки. Ира бинен хе шишачои калони оригинал санчои беҳад хушрумана сиёшам ҳастай савзу ина хеле фиолетовию расветкои фасони бои гуфти гапо 750 сомон. Качество ку люкс ай духтаро. Ина аз наздик бем бо хутон қапем бинен мефаҳмен чӣ хеле ай. Бозори Корвон даяй ам хе халатои оригинал бозори Корвон даяй тарафи пажарка якм дарвоза 129 магазин. Марамат ряди магазинои шаги духтаро бинависен агар ки мисол хушрунайда бошен бинависен расмоша мепартоен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Салом духтаро созай назайн саломати хубай як магазин ки шудаштагай ҳозир нишонтон метим нигоҳ кунен ҳамин қадар интихоби карта бисёрай духтаро нигоҳ кунен тамоми намудаш ҳастай нархошонам нархҳои хубай. Бозори Корвон тарафи пажарка марҳамат якм дарвоза ряди магазинои шаги. Инами якм дарвозаи пажарка биёен ряди магазинои шаги инами нуқтаи савдора пайдо карда метавонен 129 магазин мешава. Интихоба бинен чӣ хел интихоб зиёдай духтаро. Тамоми моделу намуда аз иҷа пайдо мекунен. Мана марҳамат ряди магазинои шаги 129 магазин. Наху духтаро боз ҳам новинкои фасон омадагиай. Диден духтаро чӣ хушручаян. Марҳамат 380 сомон инамихе куртои новинка глош аҳамиятин ино бо модели нав дар итальянка омадагиай. Каседа дар корай духтаро 380 сомон бо арзон меша сифатои аввалош. Ранги королевский бархат метован духтарако ина каседа дизайнои нав дар корай ҳатман биёен ин магазина нав кушодаган биёен бинен харидорӣ кунен ҳамаи борошон хушрува ина қисми болора биненда бо чӣ бисёрай марамат. Бозори Корвон тарафи пажарка даян якм дарвоза 129 магазин ряди магазинои шагидай инами тараф кадом намуд куртае ки мебинен 380 сомон бо арзон мешава. Доставка ҳаст. Духтаро чӣ хел новинкои фасон омадагиай мана марҳамат магазина нав кушодиян аҷоиб хушрӯ куртошон 380 сомони 380 сомон кани бо ягон цвети дигашам нишон тиен расветкои хушрӯи хичам беҳад моделаш фасонакай марҳамат 380 сомон анаи хел моделакои хушрӯи фасонак. Ира бинен и шаишта хушрӯ размеро ҳастай анаи моделаш бо дига моделай диден духтаро ишам ҳамин нархай иношам ҳамин нархай бо арзон мешава 380 сомон бо арзон мешавад духтаро. Бозори Корвон аиҷа тарафи пажарка якм дарвоза ҳами якм дарвозаи пажарка ки дромаден ку духтаро ина расветкоша бинен медонен ряди магазинои шаги даян 129 магазин марамат биёен. این مدل نوینکگی شبینه خوشروگی شبینه نخی دخترو مرحمت 380 سومون بدای عجیبات خوشروچه اینا مرحمت باری اوریجینال ناتورال کیفاسون бархат боре метова духтаро ози ма дига цветошаву дига ваюша нишон метам расветкош ҳамаш сиёҳае лекин ами глошу неми сангош фақат фарқ мекунад нигоҳ кунед сабзш ҳастай яъне хеле зардш ҳастай мана оранҷвиш ҳастай я бора якта оранҷвира ба хар нишон тем куарҷон мараман нигоҳ кунед боӣ метова оранҷвишам бигирен беҳад фасон. Бозори Корвон тарафи пажаркадая и магазин наук шудаштагиай медонен байни якму дуюм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 129 магазин мана оранҷвишози мо даштагиайко айфонотон ка духтаро метонен ина бигирен 380 сомон бо арзон мешава. Дилия омадем духтаро грандиозни акция сар додагиаш мо як бора как биненда инами хел халатои фасоне ки 1200 сомон ая медонен чанд сум кардай дилия нархошона 599 сомон ина марамат духтаракое ки борои туркӣ мепирсиден и шанс аз даст надода омада аз наздик борои дилияра як бора как бинену خداری کنند دخترها برد میکنند منه همش تورецکی оригинало 599 сомон
ҳамаш намхе қиматиёян. Ина и моделшам бинен чихе хушрӯчая тигриш турецки оригинали якм сорт. Ина и фасоншам бобинен ишам хушрӯ. Хулоса дар бораи размерош ма рақамоша мемонам диляра хача пурсен. Хоҳен биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Инами якм дарвозаи пажарка дроен ряди магазинои шишагӣ даян духтаро. Медонен 102 магазини диляя духтарако мана бурд мекунен тамошо бино бурд мекунен. Ин нарх кати бовар кунен ягон ҷода шумо хеле халатои туркиро намеёвен. Ва духтаро нигоҳ кунен боз ҳам аксияи зури зур сар додагиай дилия. Нигоҳ кунен инамино 800 сомона либосои турецки оригиналан. Ҳозир боша дилия ёра медонен чанд сомон кард духтарако 400 сомон. Марҳамат 400 сомоне ҳамхе хушрӯчаян мана марҳамат бурд мекунен сезоншон омадагиай ина бурд мекунен касседа дар корай биёен бинен харидорӣ кунен духтарако нархҳои зури зуркати пешниҳод шудагиай кадомша мегирен 400 сомон. Инаи моделошам ҳастай. Инаи бренди ламиражай духтаро дидена духтарако куртаи фасони хушрӯ ишам 400 сомон. Суроға бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дайдилия 102 магазин. Ина биёен инамиҷа курта мебинен мисол халат мебинен ҳамаш ина нархи беҳтарин кати пешниҳод шуд 400 сомон. Барои маълумоти бештар ма рақамоша мемонам марҳамат нависен кати бо ҳам суҳбат шавен. Бинони азиз нигоҳ кунен ипекои металлики фасон ипекои духтагӣ оригинал бренди эспирау ламираж 1200-1300 сомонаҳо аксия шудагиай дар магазини дилия медонен чанд сомон охянамуд хушрӯвай 990 сомон. Мана марҳамат аз наздик шумо бошен ки биёен ина биқапен биненда чихе хушрӯчаи материалошон хулоса 990 сомонай. Мана марҳамат қадошон кати нишонтон битим агар наворда хушрӯ надида бошен нависен расмуша мепартан интихоб кунен харидорӣ кунен духтаро. Ана инош чанд сумай ина дута дигаш боша бо арзонай духтаро ина дута охираш акция шудагиай ламиражай духтаро иноям акция кати и ба фикрим 600 сумай 500 сумай ам хелай бо ира бо метавонен рақамошон аст дар рӯи экран нависен бо мефаҳмонантона дутаи охирша чанд сум гуфти 800 ина дутаи охираш 800 сомон шудагиай. хулоса марҳамат духтарако биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни якм дим дарвоза ряди магазинои шишагӣ 102 магазини дилия. Ва духтаро нигоҳ кунен аксияи зури зур рафтестай аксияи анамихел либосои турецки нигоҳ кунен ду платьи аввале ки дидестен 1200 сомона платьяя мана марҳамат ҳозир аксия шудай нархаш турецки тоза нархаш 700 сомон шудагиай нав сезонаш омад духтаро успед кунен на барои ягон ҷо рафтан варианти беҳтарин турецки оригинал ира шушта шуда мепӯшен ҳеҷ чӣ намешава. Ана баъдан шумо як боре не тройкачиора бинен сета чӣ мегирен тройка мегирене духтаро брук дора жикет дора баъд вай дорада ай болош боинам хе чизак дора беҳад хушрӯ худи дора хулас тройкаи фасони хушрӯ ду намудаи тройкашам ина агар наворда хушрӯ надида бошен нависен расмша мепартан интихоб кунен дастафкатон мекунан ҳамагӣ 700 сомон инам тройка 1200 сомон кам нест леки дилия ёра 700 сомонӣ кардагиай ҳам киртоора ҳам тройкора бозори Корвон тарафи пажарка байни якм дим дарвоза 102 магазин ряди магазинои шишагӣ даяй ина тамоми борои дилия ҳозир аксия шудагиай успед кунен духтаро тамом нашида биёен борои фасони хушрӯе омадай духтаро нигоҳ кунен ҳамаш борои новинка бренди ламираж ина марҳамат касседа дар корай магазини дилияда омадагиан инам хел борои оригинали турки касседа дар кор духтаро биёен ҳозиҷа бисёри бороша ҳозир бировардагӣ нест биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен ина хеле двойкачои ипекшам омадагиай двойкои инам хеле ламиражшам омадагиай хулас чанд модели оригинали фасони хушрӯ хоҳишмандо бозори Корвон айҷа марҳамат тарафи пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ 102 магазин духтаро бо сабабҳои техникӣ гуфти гапо вай кати кадистам фонари кати навор гирифтестам як боракак шумо биненда инамҷа ҳози аксиёи зур рафтестани хеле халатои турки овардагиай мана ин новинкошку бо аҷоибота ёра аксия кардагиай
нарху арзони ҷудогона навор дорум, тамошо кунен. Боло пӯш ҳамаи чӣ оварда гайриади магазинои шишагӣ дайдилия. Ина марама духтаро биёин якум дарвозаи пажарка 102 магазин. Ино бо пуштошон ко аҷоиб пушт ҳама хе хушрӯай ки духтаро нигин дора. Аҷоиб формашам фасони бад. Хулоса рақамош ҳастай, нависен, ша расмоша мепартоя. Чизе ки мебинен ҳамаи бораш турецкия духтарако. Нависен ша бо расмоша мепартоя, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен.